театрро оинаи зиндагӣ меноманд, чунки ҳар намоишномае ки рӯи саҳнаи театр гузошта мешавад, аз ҳаёту рӯзгори мардум гирифта шудааст. Намоишномаи аз ноумедиҳо ба суумед аст низ аз қабили намоишномаҳои тарбиявиест, ки дар муассисаи давлатии театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавии ноҳияи Даңғара ба маърази тамошо гузошта шуд. намоишномаи мазкур асари Абдулҳафиз Қодиров буда. Он дар таҳияи коргардони ҷавон Қобилҷон Давлатов ба саҳна гузошта шуд ва баъд аз тамринҳои тӯлонии ҳунарпешаҳо пешкаши тамошобинони театр гардид. баъди сари падараш ин хона бояд ба сарвиноз монад. халчи тағоят қалбакӣ карда ин хонаро ба номи ман гузаронд. қалбакӣ он че ки ба ман маъқул буд, ба дилам наздик буд, иҷро карданд ва боварӣ дорам ки ҷавонон нағз қабул мекунанд ва дар кадом муассисае ки нарафта бошем нағз қабул карданд. ҳар гоҳе ки коргардон ин асарро мехонданд, ба ман хело ҳам маъқул омад. ин қаҳрамон сарвиноз ном дорад ва аз коргардон хоҳиш кардам ки ин нақшро ба ман диҳад. худашон ҳам ҳар гоҳе ки мехонданд дар ҳамин нақш маро диданд. дар ин саҳна коргардон ба воситаи ҳунарнамоии ҳунарпешаҳои театр нақшҳои гуногуни дар асар дарҷ гардидаро, ки аз ранҷу азоб ва ғаму ғуссаи духтараки ятим бо номи Сарвиноз иборат буд, рӯи саҳнаи театр оварданд. барои иҷрои нақшҳо ҳунарпешаҳо Марҳамбир Рашидова, Мавҷуда Палангова, Муҳиддин Сайдалиев, Комил Мирзоев ва дигар ҳунарпешаҳои ҷавон бо нақшофари худ тавонистанд, ки нақшҳои ба зимма доштаашонро дар сатҳи баланди касбӣ нишон диҳанд. тӯли 8 сол мешавад ки дар ҳамин театр кору фаъолият дорам ва дар ин намоишнома ман нақши ҳамсинфи қаҳрамони асосиро бозидам ва ба кулли тамошобинон писанд омад. хуб боз дар оянда ниятҳо дорем ки намоишномаҳои нав ба нав пешниҳод кунем. солистони театри мазкур баҳри дар сатҳи баланд гузарондани ҷашнҳои миллӣ дар пеш истода бо маҳорати баланд омодагӣ мебинанд. сарбози ватан моем, фарзанди ватан моем. роҳбарият ва ҳунарпешаҳои муассисаи давлатии театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавии ноҳияи Даңғара бо пешниҳоди намоишномаҳои ҷолиби гуногун завқи тамошобинонро ба театр бедор сохта, барои зиёд намудани ҳисси ватандӯстию хештаншиносӣ ва тарғиби хислатҳои неки инсонӣ мусоидат менамоянд. Салодин Неъматов барои барномаи иттилоъоти Навид аз ноҳияи Даңғара.